бачаҳо салом. Имрӯз дар бораи даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо гап мезанем. Воқеан як ҷанги аҷиб буд. Кадом дастаҳо моро ба ҳайрат оварданд, кадомҳо ноумед карданд ва киҳо ба сатҳи баланд бозӣ карданд, вале кофӣ набуд ки зинда монанд дар ин мусобиқаи девонавор. Лигаи Чемпионҳо ҳамин хел аст. Ту ҳеҷ гоҳ пешгӯӣ карда наметавонӣ ки кӣ таркиш мекунад ва кӣ ба хона меравад бо дасти холӣ. Имрӯз мо беҳтарин лаҳзаҳо, ҳаяҷонгезтарини сюрпризҳо ва инчунин онҳое ки хуб буданд вале кифоя набуданд таҳлил мекунем. Бародарон, хотиррасон мекунам ки мо ҳамаи ҳамин бозиҳоро динашаб дар телеграм канали ман муҳокима кардем ва кадоме ки дар он ҷо ҳоло обуна шудагӣ нест, метавонед обуна шавед. Ссилка дар описанияи ин видео. Акнун сар мекунем. Аввал бо дастҳои оғоз мекунем ки устувории худро нишон доданд Ливерпул ва Интер. Чӣ тавре ки интизор мерафт, ин дастаҳо воқеан ҳам сатҳи баланд нишон доданд. Ливерпул бо дифои хеле қавӣ ва бозии устувораш ба осонӣ аз гурӯҳ баромад. Ҳатто бо ҳайати дуюмашон онҳо бозии олиҷанобе нишон доданд. Интер бошад як шоҳасари ҳимоятӣ буд. Танҳо як гол дар тамоми гурӯҳ сар доданд. Ин чиз худ ба худ гап мезанад. Барселона ин даста дар ин мавсим дигар хел бозӣ мекунад. На танҳо натиҷаҳо, балки услуби бозии онҳо ҳам дигар шуд. Левандовски беҳтарин голзан, Рафиня беҳтарин ассистент. Онҳо воқеан ҳам даври гурӯҳиро тарк конданд. Левандовски на танҳо ҳуҷумкунанда, балки маркази даста шудааст. Рафиня бошад ҳамчун як бозингари калидӣ, ҳамеша ба ӯ кӯмак мекунад. Барса дубора дар сатҳи баланд бозӣ мекунад, гарчанде ки то ҳол ба шакли беҳтарини худ нарасидааст. Аммо бозии асосӣ ҳоло дар пеш аст. Акнун дар бораи дастаи гап мезанем ки тамоми интизориҳоро шикаст Лил. ҳақиқатан ман инро тамоман интизор набудам. Ин даста нишон дод ки ҳатто бо тимҳои калон метавонад рақобат кунад. ғалабаи онҳо бар Фейнорд як шоҳасар буд. Онҳо бо рақибони калон ҷангиданд ва аз ҳолатҳои душвор баромаданд. Бачаҳо, Лил воқеан як дастае аст ки бояд дар оянда пайгирӣ кард. Дормунд ва Бенфика. Дормунд як дастае ки шояд камтар аз ҳама сазовори баромадан ба даври навбатӣ буд, вале ба ҳар ҳол ин корро кард. Аммо Бенфика бошад воқеан дар сатҳи баланд буд. Аз замони омадани тренери нав онҳо тағйир ёфтанд. Атмосфераи стадиони онҳо дар бозиҳои хонагӣ як чизи беназир аст. Ди Мария бошад дар шакли беҳтарин қарор дорад. Ин дастаест ки дар плей-офф метавонад хеле ва хеле хатарнок бошад. Биёед дар бораи тимҳои хурдтар гап занем. Ман барои Брест ва Селтик хеле хурсанд ҳастам. Бале, онҳо нагузаштанд, аммо шумо бозии онҳоро дидед? Чӣ гуна онҳо бо дастҳои бузург мубориза бурданд. Брест новобаста аз он ки пеш нарафт, сатҳи аъло нишон дод ва Селтик ман ҳатто интизор набудам ки онҳо дар чунин сатҳ бозӣ мекунанд. Офарин ба онҳо. Қуръакашӣ ҳамеша як шиддати калон эҷод мекунад, хусусан барои дастҳои мисли Манчестер Сити, Реал Мадрид ва Бавария ки рақибони хеле сахт гирифтанд. Ин чиз комилан одилона аст. Агар ту дар гурӯҳ бозии хуб накарда бошӣ, дар плей-офф бояд муъҷиза нишон диҳӣ. Реал ин мавсим ба буҳрон афтода буд, вале онҳо тавонистанд ки ин вазъро паси сар кунанд. Барои Бавария бошад як кашфинал як санҷиши сахт хоҳад шуд. Онҳо танҳо бо дастҳои заиф пирӯз шуданд, аммо бо рақибони асосӣ чӣ мешуд? Мо зуд хоҳем фаҳмид. ПСЖ бозам дар услуби маъмулии худ аввал ҳама шубҳа мекунанд, бозии хуб нишон намедиҳанд, ками талаффут ва баъд ногаҳон бозӣ бо Сити меояд ва якбора ҳамаи чиз тағйир меёбад. Агар як сериал дар бораи ПСЖ мешуд, пас ман ин бозии онҳо бо Манчестер Сити он лаҳзаи ҳалкунанда мебуд, вақте ки ҳамаи чиз ба ҷояш мерасад. Акнун барои онҳо плей-офф пур аз шавқ хоҳад буд. То як кашфинал эҳтимолан ором ва бемушкил мегузаранд, вале дар он ҷо ҳамаи чиз сахттар мешавад. Ё Ливерпул ё Барселона. Инҳо рақибоне нестанд ки бо онҳо шӯхӣ кардан мумкин аст. Агар онҳо ин марҳиларо гузаранд, пас воқеан метавонанд барои як чизи ҷиддӣ мубориза баранд. Хуб, ва дар охир чӣ гуфта метавонам? Лигаи Чемпионҳо ҳамеша моро дар ҳаяҷон нигоҳ медорад. Дар ин мусобиқа ҳеҷ гоҳ пешгӯӣ кардан ғайриимкон аст. Кӣ таркиш мекунад? ки аввал мешавад. Ҳамаи чиз ҳар рӯз тағйир меёбад. Як рӯз Ливерпул ва Барселона дар маркази диққат ҳастанд, рӯзи дигар комилан дигар дастаҳо
пешсаф мешаванд. Ҳар даста дар ҷустуҷӯи шакли беҳтарини худ аст ва қуръакашӣ ин лотереяи ҳақиқист. Мо медонем, ки дар плей-офф танҳо ҷангҳои воқеӣ хоҳад буд. Ҳама бо тамоми қувваашон мебозанд, чунки ҳоло вақти ҳақиқӣ нишон додани қудрати худ мерасад. Аз ин рӯ ҳама мунтазир мемонем, дастҳои дӯстдоштаи худро дастгирӣ мекунем ва умедворем, ки бозам беҳтарин бозиҳоро дар пеш моро интизор аст. ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.